Ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстон, як бор дигар хуш омадед. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар ки пешкаши шумо мекунем. Нархҳои хубанд, дастрасанд. Нархҳои имрӯзаи мо бародаро сар мешавад аз 12 000 сомон. Фақат навора то охира тамошо кун, лайк зода фаромӯш накун. Кадоме ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавем бародаро. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. Имо WhatsApp ҳастай, равон кунем ба тариқи мо WhatsApp ба моро ва мо боша дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, зинда бошен, дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурад. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро аз Daewoo Nexi ки соли барориш 94 солай. кузов седанай, объём мотор боша 1.6 литрай. сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. балонош миёнаай, хадавоиш 50% фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Калхозобод бародаро қарор дора. 13 000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 77 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед. барои маълумоти бештар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагир ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастай, ба тариқи имо WhatsApp ҳам метавонед муроҷиат кунед. Opel Astra G соли барориш 2002 сол. кузофи хетчбек, объём мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш автомат. мошин гуфтай газа умуман дидагӣ нестай. ҳолати мошин беҳтаринай. мошин як дасткаштагиай, документош 1 сола ҳастай. хулоса мошин аҷоиб ҳолатдай, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародарон мошин дар ноҳияи Файзобод қарор дора. 58 000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 347 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо муомила дора арзонуш мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Honda Servi соли барориш 1996 сол. объём мотор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Фархор қарор дора. 35 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 209 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёин ай пеш муомила дора арзон мекунем шаб. али шава мешавафтай ба ягон навуд Мерседес вариантҳо дошта бошед, метавонед занг занед, пешниҳод кунед. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон, марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata соли барориш 2004 сол. кузов седан, объём мотор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша газ, коробкаш механика. мошин гуфтай ҳуҷҷат дора 3 моҳи дига 100% моторуш дуд намекунад, хадавоишам садай, дард надора. мошин фақат мешини ҳаиш мекунӣ. алиш намешава, фақат пул дар хӯраи фурӯхта мешава. мошин ин ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 25 000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 149 000 рубл мешава. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед, беҳуда занг назанед, мақсад вақти хитона вақти мара нагирен, гуфтай соҳибаш дар ҳамиҷа. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra G соли барориш 2004 сол. объём мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошина ҳуҷҷатош то моҳи сентябр ҳастай бародаро. камбудӣ надора. мошин аҷоиботай, фақат мешини ҳаиш мекунӣ. фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дора. 65 000 сомон нархаш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 389 000 рубл мешава. харидор аниқ бошафтай биёин ай пеш савдо мешава, мақсад гапзанон мекунем. харидор аниқ бошед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай бародаро, метавонем ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунем. марҳамат, шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 98 сол.
объем мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш ҳамаш 100% фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро, гази евро 4 задагӣ камбудӣ надорад. Мошин айни ҳол дар ноҳияи ёвон қарор дорад. 55 000 сомон нарх шуда ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 329 000 рубл мешавад. Харидор аниқ бошад гуфта биёин ай пеш муомила дорад, бо арзонаш мекунем. Фақат шахсони харидори аниқ занг бизанед, гуфта илтимос соҳибаш дар ҳаминҷа. Марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Nissan Safira соли барори 1997 сол. объем мотор бошад 2.5 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, моторшам нав кардагӣ. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 19 000 сомон бародаро нарх шуда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 113 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад, арзон мешавад. варианти алиширам ҳаст, дошта бошед занг занед, пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барори 1996 сол. кузофи седан, объем мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин гуфта мотор кузов зурай пусидагӣ задагӣ надорад, документош 1 соли дига ҳастай дора, камбудиш фақат як краска мекунид, тамом. ягон дарди дига надора. мошин такси гаштагӣ нестай. биёин ай пеш худтон мефаҳмед чӣ хели мошина гуфта. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад, 26 000 сомон бародаро нарх шуда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 155 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад, бо арзон мекунем ша. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барори 1997 сол. кузофи хетчбек, объем мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. харидор аниқ бошад гуфта занг занед, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи бародаро қарор дорад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. 31 000 сомон нарх шуда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 185 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта марҳамат занг занед, муомила дорад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Honda Civic соли барори 2005 сол. объем мотор бошад 5 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 47 000 сомон нарх шуда ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 281 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта бо муомила дорад, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Chevrolet Cruze соли барори 2010 сол. объем мотор бошад 8 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мега соҳибаш камбудӣ нест. моторош ай Opel Zafira қати коробкаш фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошин 47 000 сомон нарх шуда ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 281 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад, арзон мешавад. али шав мешавад гуфта ба ягон мошинчаи хуб боша. вариантҳо дошта бошед, занг занед, пешниҳод кунед, мебинем. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Zafira соли барори 2007 сол. объем мотор бошад 2 литр. сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. мошин вагонаи мотор 2 CPI, мултирул, монитор, хадавои 100% нав, моторшам садай. мошин ягон камбудӣ надорад, гуфта танировкаи заводсой дорад. ҳуҷҷат ва танировкаша худат мекунӣ, надора, яъне гуфта. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 61 000 сомон бародаро нарх шуда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 365 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта муомила дорад, бо арзонаш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барори 1994 сол. кузофи хетчбек, объем мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати кори қарор дорад. танировка техас мотор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад.
33000 сомон нархш кадае ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 197000 рубл мешавад. Харидор анеқ бошафтай муомилат дора, савдо дар назди мошин мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯз эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда бошен бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳаррӯза наворҳои нав ба нава пешкаши шумо кунем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо бо шумо бошад. хайр.